ассалому алайкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умедворам ки ҳамагӣ сеҳату саломат ҳастед. имрӯз рӯзи истироҳатӣ, ман субҳона омода карда истодам. имрӯз каша тайёр кардам, ҳозир қариб тайёр шуд. равғана меандозам ва дар кришкаша мепӯшам то 7-8 дақиқа дар ҳамин таги кришка меистад каша. баъд барои истеъмол кардан тайёр мешавад. кашаи духтаро ман аз анаин гуна хлопья тайёр мекунам. царь дар магнито дар пятёркаҳо мефурӯшанд. беҳад хлопьяи навс 5 намуд хлопья дорад: авёс, пшеница, ячмень, рош, кукуруза. беҳад кашаш болаззат мешавад. фарзандони ман ҳамина бисёртар дӯст медоранд. равған илова мекунем. ва газа хомӯш мекунем. духтарои азиз, дина ман бегоҳӣ дер буд. анами хеле ба ҷои хлеб ами хеле булочка тайёр кардам. хамираш беҳад осон. ин гречневый булочка. духтаро барои фарзандо мактаб мегиранд, бутерброд мекунанд. аз ҳамин беҳад ҳам болаззат, ҳам фоидаовар. аҷоиб хамираш осон, ҳами хел мулоим мешавад ки ҳатман рӯзои наздик ба ман рецепташа барои шумо навор мекунам. гречка ҳам барои онҳое ки касали қанд доранд фоида дорад. умуман барои организми кӯдак, барои организми калонсоло беҳад фоидаи калон дорад. ба ҳамин хотир ман тез ҳамин гречка кати кукуруза кати бисёртар хлеб омода мекунам. ин айнан хамири хлеб, лекин ҳамин фармировкаша ана ҳамин гуна кардам. ҳамин хел. Нет, закончились каша. ина духтаро кашаи мо равғанаш об шуд. ҳамин хел бо лаззат тайёр мешавад. анамин атоми дар шаҳри Орск, онҳое ки аз шаҳри Орск заказ мекунанд, ОЦ образовательный центри шаҳри Орск, анамин кӯчаи Краматорская 35 ба духтаро. ҳамин дар кати медароед дасти чап ба дуюм этаж ба 35-ум офис. 35 ё 201 буд, ба хотирам нест аниқ. ана ҳаминҷа духтаро центри шаҳри Орск. ҳозир хона рафта расам дар бораи чизое ки заказ кардам барои шумо маълумот медиҳам. крем, биби крем заказ кардагӣ ман. биби крем беҳад кремаш беҳтарин. дар таркибаш ультрафиолетовый защита дорад, яъне ҳимоя аз нури офтоб. нури офтоб ҳамагон медонед ки рӯйба доғ мебиёрад. ин крем бошад, ҳамин хел ҳимоя дорад, защита от ультрафиолетовых лучей мегӯянд. ҳозир ман мошинамо ёбам. ҳозир хонаи соҷида меравем. соҷида хонашон омадагӣ 3 моҳ боз омадагӣ набуд. хонаи падару модараш омадагӣ, баъдан ба Медногорск меравем. манзура медонам. ё чӣ доштам дасти нетари? ютуб мурама мешнасе. Не, мега ки куртобхӯри тамошобино дар хонаи қудомон. барои нигоҳубини гул духтаро пурсидагӣ будед ки ман чӣ истифода мебарам. аз ана ҳамин мегирам духтаро. аз фикс прайс. мягкое удобрение. 11 рублей нархаш. для садовых растений. ана ин барои агарод ба гули мешинондагӣ, ана ин барои тубак. ҳамин як дона мегирам. кифоя. духтарои азиз, ана ман заказама гирифтам. ана ин тонер. ин чизоя духтаро ман як бор 3 моҳ пеш заказ кардагӣ будам. ман метавонам
баъди 3 моҳи дигар заказ кунам, яъне ки 6 моҳ ба як маротиба заказ кунам. хариди ҳар моҳа надорад гуфтагӣ будам ман ширкати Атомия. ҳозир ман равшанӣ меорам. барои кабинета фаъол кардан 6 моҳ пеш як маротиба кабинета фаъол мекунед ва баъдан ҳамин кати метавонед 6 моҳ пас харид кунед. баъди ҳамин гапои ман бисёриё савол доданд ки чӣ гуна пас мо ба маош мебароем. мо тариқи сохтани команда, тариқи муаррифӣ кардани маҳсулот мо ба маош мебароем. ана ҳамин баъди 6 моҳ хариди ман духтаро 250 рублӣ, 500 рублӣ, 1200 рублӣ ва 1000 духтаро. ина ҳамагӣ ҳисоб кунед. 3000 не даже 6 моҳ ба як маротиба ман метавонам як танҳо ана ҳамин тонерро заказ кунам, метавонам танҳо ҳамина. лекин ин чизо барои ман дар кор буд, ба ҳамин хотир харид кардам. ин бошад биби крем. биби креми рақами 1 барои сафед пӯсто, рақами 1 барои пӯсташон камтар сабзина, рақами 23 ҳаст. дар таркиби ин SPF 50 дорад. беҳад креми, биби креми беҳтарин. SPF 50 ин ҳимоя аз нури офтоб духтаро. ба ҳамин хотир онҳое ки дар Тоҷикистон зиндагӣ мекунанд, дар ҷойҳои гармӣ, метавонед натарсида харидорӣ кунед. ана духтаро нархаш 1200 рублӣ духтаро. чӣ хеле ки гуфтам, метавонед заказ кунед. ана духтарои азиз, ана ҳамин хел камакак мерцание дорад, камакак монанде ки хайлайтер дорад дар таркибаш. ин бошад тонер духтаро. тонер чист? чӣ гуна ина истифода мекунем? тонер ин монанди тоник. пеш аз косметика наносид кардан рӯи тоза мекунем. пӯста хушк намекунад. беҳад собуни хуб барои ванна, барои падарка беҳад чизи нағз аст духтаро. ана ҳамин нархаш 250 рублӣ. ҳарду ин як ҷоя 500 рублӣ, 1200, 1700 ва ин 1000 рублӣ ё 900, 1000 ба фикрам 2700. ана ҳамин 2700 ба ман харид кардам духтаро. боварӣ дорам ки барои шумо ҳам ин кор ҷолиб мешавад. онҳое ки кор карданӣ ҳастанд, марҳамат ба ватсапи ман нависед, якҷоя кор ва фаъолият мекунем. боз як саволи дигар буд духтаро дар комментария. барои чӣ шумо ин қадар ширкати Атомия муаррифӣ мекунед? пештар дар дигар ширкат кор мекардед, ин хел реклама намекардед ё ин ки муаррифӣ намекардед? барои он ки духтаро дар ҳақиқат ширкати Атомӣ ширкати беҳтарин аст. барои он ки кор маҷбурӣ нест духтаро. ҳар моҳ харид кунам, ҳар моҳ бал кунам, ин хел гапо нест. ба ҳамин хотир ман мехоҳам ки духтаро донанд, занҳои хонашин донанд ки маҳз ҳамин ширкати Атомӣ барои он занҳое ки дар хона нишаста мехоҳанд пул кор кунанд, мехоҳанд ки харҷи зиёдатӣ набошад, расходи зиёдатӣ набошад, барои маҳз ана ҳамин гуна занҳо духтарои азиз. марҳамат ба ватсапи ман нависед. Как газануть? Отойди, сейчас мне газанут, потом мы можем это сюда давать. Отойди, мам, сюда. тамошобинони азиз, инҷо навбати блини, настинка блини пухта истодааст. блинницае ки ман аз Валберис заказ кардагӣ будам духтаро, беҳад блинницаи удачный баромад. тамоман блинчик намесӯзад, ҳам сабукак сковородка ва ҳам барои омода кардан беҳад қулай аст.
сахту танг якдам бигзарад. тамошобино ҳама каса магазин рафтагӣ будем. акнун омада истодаем. нав соат 7 шудагӣ. ҳамин хел ҳамин рӯз ҳаво наст. беҳад ҳаво мулоим. шамол нест.